Харидаган. Ҳамашу харидаган мега, короче говоря, нигора ҳамаро уже гирифтан. Ай 1000 боло гирифтан. Ҳамаро харидаган. Чанд сумаем биёз? 7.5 гуфтеса. Ҳамаш ҳам нархан, короче, ишгариши. Сиёш. Буз гӯсфанд арара, короче, ҳама барои Рамазон уже бурдайсан. Ё эхта немайдаку. Ина дута бузичай майда майда дора. Ина тамошо кун. 1700 сомонӣ ба ҳамин дута майда. Бузича дора, як сиёҳ, якта майда. Ина учаш. Тамошо кунед бачаҳо. 1700 сом. Короче, учаш инай, бачаҳо. Барачак. Аден чанд сум шуд майда ака? 100 сомонӣ. Чанд сум яъне? 1.5 муомила дора, ҳарч нара. 1.5 сомонӣ мега бо муомила доштааст. 700 мега ё 3000 сомон ҳар ди? 1.5. Я дунаш? Ҳар ду. А, 700. Короче, 700, 750 мега. О. Инҷа арзон буд. Межа 1200 сум мега, инҷа сурия думбача гуран. Ёра 750 сум майда майда. Ту бутун чӣ мегуфта бошту? Чанд сум? 1000 сум. Ё чӣ? Майда майда. 350 сум. Ши мехрам бари шумо. 350 сум. Дугоник, дугоник. Гӯя сияша биёҷа. 1200 сум, 1200 сум. Сафедаш чӣ? Сафедаш чанд? 1300 сум. Короче говоря, на бузу. Ёра меша ҷӯшида. Майда. 1200 сум сафедаш, зарш намехоҳӣ, неш 1100 сум. Короче, майдош 1000 сомонӣ дасан. Конкретно иштияга. Нарх навои боз. Ай 1200 сум то 1000 сум аст. 3000 так ҷой се о на калонаш 3000 сум дада най. Инга буд. Тага 1000 сум савдо. 1000 сум бо савдо мешин дига ништияга, короче. 1000 сум. Чанд сум? Нав харидӣ? Тага гӯсфанд чанд шид? 21. 21. 1100 сум мешавад? 1100 сум? 2100 сум. 2100. Бо савдо мешавад. 2100 сум бо савдо мешавад. Гӯсфанда чӣ ништиягам. Бузо чӣ? Не бузо. Бузо мешнесам, короче, 2100 сум савдо мешавад. Гӯсфанд. Бародаро тамошо кунед. Нархи навои чанд сум ян? Не бузои майда. О. Чанд сум? 6.5 гуфтеса. Мақсад 6.5 чанд сум аст? 350 сумӣ? 650 сумӣ, короче. Аре. 650 сумӣ, короче, не бузои иштияган. Не гӯсфанд. Таға чанд сум киса? Чанд сум? 17. Гӯсфанд иштияган. 17. 17 1700 сум аст. Ин дубора. 4.5 сум боло аст. Не гӯсфанд. Конкрет. Ишқора ё? Ё чанд сум? 4.5 сум. Хеле гӯсфанда яхад бирунда. Короче, я метр роза, я метр зиёд ай. 2 метра. 4500 сомон. Ина бачако. 4500 сомон, я метр роза. Халаш. Усман, я ҷоя Усман ҷо боша. Ҷо? Сори. Вай сори на. Иштияга. Шанс ма 2800 сомон. 2800 сомон. Бозор чанд ка нафаҳмидем харидаги. Ҳамаша уже хариди. 61 ҳамаша харид аст. Короче, ина бародаро тамошо шуд. 4000 сомон як. Чанд сум гуфти хола? 5 20. Майдора ҳар 600 мегум арзон. Харидор бошад 500 рубл. 500 сум арзон. Ина бародаро бизништи агар. Короче 710 сумаш кардан. Чанд сум гузашт хада? Ака мо ҳамин 7 ним боша бигира бира 750 сум. Кишлан соза ака мол киридан бенус. Соза меарзад. Чанд сум тақа? 900 сомони барачаку 900 сум да бисориан 900 сомони боз қимаш майдоши майдакош 500 900 сомони короче говоря 900 сомони бародар бисори. Чанд сум? 8.50 метр диш. Бачаш. Бачаш ва бачаш. 900 мегум 8.50. 900 деден 750. Номро чанда? Номро тагу. Короче 750 ва бачаш ачаш 850. 850. Чанд 900? Ин ба аймия ин бараша? Ин ба бачак. Аймия? 900 сум гуфтесаз. Ами такачак, такачак, аби тамошо кун. Иш чанд сум аст? 900. 900. 900 суми барои Рамазон қимат шудааст. Я, короче, 900 сум шудааст, конкретно бародаро. Иштияк ай, бовар ки на такачак дора 900 сомонӣ барои ид бародар арзон кард фурӯхтааст. Чанд сум шуд ай? Худат ҳозир. 1600 сум, короче, тайёр нара не? Муддат дугуни кан. 1600 гуфтаиса ва мегӯса. 1600 муомила доштааст. Конкретно фасони чоп кард бародаро, бизи ништяк ай. Ахида чанд я тағоҷон? 700 сум я не? Бғизай. Бғизай. Медонӣ ки бғизай дуруст. Ина маълум ай. Нигоҳ кун, биромадӣ, биромадӣ. Биромадӣ мега. Сина ка бихар. Салом алейкум. Бғиз бидад 700 сум безад. Таға куб бинаш. На боши, короче 700 суми биз. Елти. Биз. Ин биз зар чанд сум? Чабачан, чанд суми? 200. Не майдаку чи? 250. 250 суми. Короче 250 суми. Иш чанд сум ишт? Ишан яму 150. А, чабачан, шуак. 150 суми. 250 суми дастда. Чабача. Ина агар иш. Иштияга. О, чанд сум ки? О, чанд сум баъд ин? 1300 сум. Иштияга. Чанд шуд таға? 1,5 ҳазор. Ина ништяга, бузи ништяга, 1,5 ҳазор сомон. Нараи омода Россия будай, Россия будай, российский. 1,5 ҳазор сомон. Таға чанд харидӣ? Чанд? Чанд? 1200. Ва бачаш қади? Бачаш қади. Короче, 1200 сум кутеса таға. Ништяга, бизои хушрӯ, ина широша бирехтаеса. 1200 сомон ва бачаш. Короче говоря, на бачакои ғариб, инеми бозори Ҳоҷи Шариф, молбозор, ҳама чи ҳаст. Ин барои Рамазон ҳама ура доранд. Харидор мехара, фурӯхтан мефурӯша, намехел. Ура, короче. Яке ҷумъа агар наметунем, рӯза дорем, насиб ка боша, намеёем, тамошо кунем мера фақат. Таға чанд сум менахида? Бизо. Инеми калонш чанд сум? 1800. 1800 сум. Ай 2000, короче, 2000 сум. Бизо ништяга, не тамошо кунем. Гӯш баган барои киштан, барои бизнес, барои мол кардан ништяган.